мо зери назари устод калон шудем ва ки медонист ки саломат бошед дӯстоноҷон. ман аз он мефахрам ки устоди мешҳед абулқайсов ин гуна шогирдо доштанд ва ҳаёту рӯзгори устод як маротибаи дигар бозам огоҳӣ пайдо намудед. ҳам 50 сол устод дар саҳнаи тоҷик буданд. инҷа сурати муҳаммадан хан ёд меорам давраи студентӣ вай бисёр ҳунарманде буд. салому алайкум дӯстони азиз. картаи Тинькофф банка ҳамамон медонем, албатта ба ҳамамон шиносай. картаи Тинькофф банк хубиёи зиёд дорад. хубиёш яъне метонем ки ба Ӯзбекистон, ба Тоҷикистон, ба Қирғизистон то 20 000 рубла бефоиз равон кунем ва аз ссилкаи зери видео буда заказ кунем картаи Тинькофф банка ба дил худ дизайн. ва бародарои азиз ногуфтанамонад ки то рӯзи 31 аксия эълон кардагиай. 3 та мошини электромобил мондагиай дар аксияш ва дар 100 нафар одам 50 000 рубли ҳаракат кунем. бародарои азиз то омади соли нав соҳиби автомобил шин. ва бародарои азиз аз ссилкаи зери видео буда картаро заказ кунем, соҳиби автомобил бигардем, ҳаракат кунем. омади соли нав ба ҳамат муборак. ана хизмате ки айни ҳол кардастиян шуҷоатҷон баҳри устоди зиндаҳаёти мо Шералӣ Абдулқайсов чӣ гуфтаниҳо доред дар бораи устод? саломат бошед дӯстоноҷон. ман аз он мефахрам ки устоди мешҳед абулқайсов ин гуна шогирдо доштанд ва инҷа ҳамаи шогирдошон дар инҷа ҳузур доранд. салават ташаккура ба ту мегӯям ки вақти қимат акаҷон баҳри устод ягон як ҷое медорем тамошо мекунем, дидар мекунем. як филмаки хуб баҳри устод кардаган мехоҳем тамошо мекунем. муаллима роҳбари синфам буданд. духтарашон Фарзонаҷон ҳам синфам аст ва мо зери назари устод калон шудем ва ки медонист ки омада ин қадар сол пас ман қадами худама баробари қадами устод мемонам дар як филм. бароям боиси ифтихор аст ки дар як филм ҳамроҳашон нақш офаридам ва аз устод зиёд чизҳоро омӯхтам. бароям инсони чуноне ки мегӯянд радной человек аст. устод рӯҳатон шод бошад, ҷоятон ҷаннат бошад. ҳама вақт дар қалби мо ҳастед. ташаккур. ташаккури зиёд. ва дар охир ман мехоҳам шогирдое ки донишкарда тайёр мекунад нисфи муҳаббату эҳтироме ки шуҷоатҷон дорад нисбати устод ҳамина дошта бошад. офарин мегӯям шуҷоатҷон, офарин. ва аз ҳозирин ман хоҳиш мекунам агар касе ки ягон гуфтание дошта бошад, ягон сухане дошта бошад, ягон дархосте дошта бошад, марҳамат, мо бо ҷони дил тамошо гӯш мекунем ва дар толо даромада баъд филме ки омода кардаанд ин филмро якҷоя тамошо мекунем. марҳамат. агар تشکر زیاد میشید. یک لحظه من پیوندانی شیرالجان رو به صحنه دعوت میکنم. پسرش و دو تا دخترش و مایلش و شاید اگر خود خاموش سخنت مرحمت صحنه برایتون اشیاء التماس میکنم.